ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборҳои аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Наргиз Шарифзода. ваз, дурнамо ва дигар кафолатҳои ҳуқуқӣ, мақом ва нақши Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳкими низоми давлатдорӣ натиҷаҳои назаррасро дорост. Инак 30 сол. Конститутсия масъули андешаи миллӣ ва арзишҳои бунёдии халқи мамлакат мебошад. Зеро ин ҳуҷҷати сарнавиштсоз маҳз бо шарофати таҳаммулгароӣ ва ҷасорату матонати сиёсӣ бо ҳамовозии мардуми соҳибмаърифати тоҷик қабул гардида имрӯз барои устувории пояҳои давлати мустақил хизмат менамояд. Шарҳи Фахриддини Муҳаммад Юсуф. таърихи ташаккул ва марҳилаҳои тай шуда Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки бахномаи миллат пазируфта шудааст, бо давраҳои муайяни таърихӣ имрӯз кафолати зиндагии шоиставу бо ифтихори давлатдорист. Конститутсияи Тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳамчун ҳуҷҷати сарнавиштсоз ва бахномаи миллат дар роҳи эъмори давлатдории навини тоҷикон, пайвастани он бо ҷомеаи ҷаҳонӣ ва ҳифзи манфиатҳои милливу давлатӣ, таъмини сулҳу собот ва ҳуқуқу озодиҳои инсон нақши барҷастаи таърихӣ дорад. дар тӯли 30 соли қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон албатта мо ба як низоми нави қонунгузорӣ, ба як низоми нави давлатдорӣ роҳ овардем. Имрӯз Конститутсия ҳамчун санади мукаммали ҳуқуқӣ муносибатҳои муҳимтарини давлатӣ ва ҷамъиятиро ба таври васеъ ва фароғ танзим менамояд. Конститутсия ҳуҷҷатест ки ҳамчун сарчашмаи ташаккули низоми нави қонунгузорӣ иштироки озодонаву васеъи шаҳрвандонро дар ҳаёти сиёсиву иҷтимоии мамлакат ва идораи давлат таъмин намуда барои ояндаи дурахшон замина фароҳам меорад. Ба ифтихори 30-умин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидааст ки дар боз ҳам таҳкиму тарғиби арзишҳои миллӣ ва донишҳои ҳуқуқии шаҳрвандон нақши муассир бозид. Ин санади муҳим бахнома ва шоҳсутуни давлат маҳсуб ёфта. қабулу амали он барои ҳар як шаҳрванд падидаи таърихиву тақдирсоз аст, зеро мардуми тоҷик бо майлу иродаи худ бо роҳи райпурсии умумии халқӣ имконоти ҳуқуқии қабули бевосита санади волои миллии худро амалӣ сохта. Бо шарофати он дар заминаи сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пойдевори давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявии тоҷиконро таҳким бахшид. Конститутсия барои давлат ҳамчун қонуни асосӣ хизмат карда аз дигар қонунҳо бо хусусиятҳои хос фарқ мекунад. Ин санади асосӣ пеш аз ҳама муносибатҳои муҳими ҷамъиятиро ба танзим дароварда дорои қувваи баланди ҳуқуқӣ мебошад ки асоси сохтори конститутсиониро муайян ва бевосита амалӣ менамояд. ҳифзи арзишҳои миллӣ, таҳкими рукунҳои муҳими давлатдорӣ, худшиносӣ ва ифтихор аз дастовардҳои соҳиби истиқлоливу озодӣ самараи низоми судманди давлатдорист ки дар шароити кунунӣ дар заминаи пояи устувор Конститутсия бо саодати миллат ва кафолати рушду тараққиёти давлат аз ҷумла суботу амният ва ягонагӣ пойдор аст. Бо дар назардошти ин Конститутсия маҳсули андешаи миллӣ ва арзишҳои бунёдии халқи мамлакат арзёбӣ мегардад. аз дастовардҳои гаронарзиш барои миллати кӯҳанбунёди тоҷик ин дастёб гардидан ба қабули Конститутсия ба ҳисоб меравад. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист ки истиқлоли давлатии миллии моро аз лиҳози ҳуқуқӣ расмӣ намуда ба ҷаҳониён Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун кишвари ҳуқуқбунёд, демократӣ, дунявии ягона муаррифӣ намуда Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ҷомеаи ҷаҳонӣ пайваст намуд. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар худ беҳтарин арзишҳои волои ҳуқуқи инсонро ҷойгир намудааст ва дар Ҷумҳурии Тоҷикистон инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзиши олӣ эътироф карда шуданд. Мо тавонистем бо амали меъёрҳои Конститутсия дар давоми 3 сола ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил гардидем. Соли маърифати ҳуқуқӣ метавонад барои таҳким бахшидан ба волояти Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонунгузории соҳавӣ мусоидат намуда бошад. барои гузариш ба марҳилаи нави рушди ҷомеаи кишвар ба сӯи бунёди давлати ҳуқуқбунёди иҷтимоӣ ва ҷомеаи озоди шаҳрвандӣ Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон нақши муҳим ва муассир гузошт. Дар заминаи меъёрҳои муқарраргардидаи бобу моддаҳои Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаҳои мухталифи мамлакат тадриҷан рушд карда барои сокинон шароити зиндагии шоиставу арзанда фароҳам омад. Тоҷикистон чун субъекти мустақил ва баробарҳуқуқи низоми навини давлатдорӣ ба мақому манзалати шаҳрванд ҳуқуқу озодиҳои инсон арҷ гузошта таъмини зиндагии арзандаву босаодатро барои ҳар фарди кишвар бо асноди ҳуқуқиву меъёрӣ кафолат медиҳад. Ин аст ки бо такя ба ин бахнома ва пояи устувори давлатдорӣ инкишофи бемайлони иқтисодиву иҷтимоӣ таъмин шуда дар заминаи якдиливу якпорчагии ватани азиз сокинон дар фазои сулҳу оромӣ умр ба сар мебаранд. ин ҳама аз бузургтарин ҷашни миллӣ
استقلالیت منشأ گرفته دستاوردها از جمله نظام استواری دولتداری و پایه‌های آن ارزش عالی دانسته می‌شود. فخرالدین محمد یوسف، اخبار. روزی دوم است که در مرکز بین المللی نمایشگاه شهر دوشنبه در دایره نمایشگاه بین المللی اونیورسالی تاجیکستان 2024 زیاده از 100 شرکت و کارخانه‌های وطنی و خارجی از 10 دولت دنیا مال و محصولات خود را به نمایش فروش گذاشتند. دلشاد حکیم‌زاده گزارش می‌دهد. намоишгоҳи байналмилалии универсалии тоҷикистон 2024 ба густариши минтақавӣ фаъолияти иқтисодии ширкатҳои иштироккунанда ва пешбурди маҳсулоти истеҳсолкунандагони ватанӣ равона шуда. дар доираи баргузории он намояндагони тиҷорати имкон доранд ки шарикони нав пайдо намоянд. ҳамчунин барои иштирокчиёни хориҷӣ дар ин намоишгоҳ имконият фароҳам оварда шудааст ки молу маҳсулоташонро муаррифӣ намуда ба бозори тоҷикистон ворид шаванд. ҳамзамон онҳо метавонанд бо истифода аз имконияте ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон фароҳам овардааст дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ корхонаҳо таъсис дода ба истеҳсоли маҳсулот машғул шаванд. ما در این نمایشگاه شرکت کردیم که بتونیم یه همکاری مشترکی با کشور تاجیکستان و مردم تاجیکستان برای تهیه خرمای تازه از باغات ایران داشته باشیم. ما پیشنهادمون این است که این نمایشگاه تبلیغات بیشتری براش بشه در کشور تاجیکستان، اما آماده سرمایه گذاری در زمینه بسته‌بندی و فروش خرما در تاجیکستان هستیم. ما نقشمون اینه که اگر یک شریک تاجیکی که بدون کارامون در اینجا انجام بده برای بحث یک سرمایه گذاری مشترک در تولید خرمای شکلاتی در تاجیکستان سرمایه گذاری جدیدی انجام بدیم. дар намоишгоҳи байналмилалии универсалии тоҷикистон 2024 беш аз 100 ташкилот молу маҳсулот ва хизматрасониҳои худро ки дар бозори истеъмолӣ рақобатпазир мебошанд пешниҳоди мардум намуданд. аз ҷумла молу маҳсулоти ниёзи аввалия, маҳсулоти гӯшти, маҳсулоти шири, қанодӣ, донагӣ, афшураю шарбатҳои табиӣ, обҳои ташнашикан, ҳамчунин маводи шустушӯиву ороишӣ, атрҳои дар корхонаҳои ватанӣ истеҳсолшуда, доруворӣ, техникаҳои гуногуни ҳозиразамон манзури харидорон карда шудааст. ما با این نمایشگاه محصولات‌های دستی دوختی از طرف زنانی خانه‌نشینی که ما به کار تامین کردیم استحصال کرده می‌شوند. اشیاءها اساساً از پشم‌های طبیعی و پختگین استحصال کرده می‌شوند. بافته می‌شوند. بیشتر در این نمایش محصولات‌های ما به خارجیان معقول شده، خریداری آنها زیاد شد ایستادن. در نمایشگاه نمودهای دیگر خدمترسانی از جانب بانک‌های و شرکت‌های موبیلی نیز پیشکش گردید. گفته می‌شود که اشتراک در نمایشگاه‌ها امکان معرفی مال و محصولات و خدمترسانی را میان مردم وسیع می‌نماید. بنده محسن اکرادی هستم، مدیر عامل شرکت کیمیارایی زاگرس و برای اولین بار در نمایشگاه بین‌المللی تاجیکستان شرکت کردیم. این شرکت خب مجموعه محصولات آرایشی بهداشتی رو داره و همینطور به نمایندگی از دوستانی که نمایندگی انحصاری پخششون رو در کشور تاجیکستان داریم در نمایشگاه حضور پیدا کردیم. بحث قراردادها و محصولاتی که کار کردیم همین آب میوه‌های برند سنیش بود که بیشترین استقبال ازش شد در نمایشگاه و انشالله بتونه که در بازار جایگاه خوبی داشته باشه. توجه مردم خوبه و محصولات ایرانی استقبال میکنن، عموم مردم و توجه مسئولین و دولت تاجیکستان بسیار خوب بوده به نمایشگاه. ҳамасолат дар ҷумҳурӣ садҳо корхона ва марказҳои хизматрасонӣ ба фаъолият оғоз менамоянд ки аз фаъолияти онҳо мардум чандон огоҳӣ надоранд. бинобар ин дар шароити иқтисоди бозорӣ ва фароҳам гардидани рақобати озоди фаъолияти соҳибкорӣ баргузор намудани чунин чорабиниҳо ҷиҳати ба даст овардани фоида бар мусоидати кор мебошад. ساکنان ناحیه درواز زمین‌های نزدیک حولگیро самаранок و عاقلانه استفاده برده با رعایت اگرتکنیک کشت و پرورش همساله حاصل فراوان به دست می‌آورند. همزمان به خاطر بیشتر نمودن حاصل با توسعه عالمان و متخصصان ساحه کشاورزی در قطعه‌های علاهیده باغ‌های میوه‌دهنده بنیاد می‌کنند. تفصیلات بیشتر در گزارش خوشنظر زیا. در دوران صاحب استقلالی کشور بر رشد ساحه کشاورزی دقت مخصوص داده شده. برای پیشرفت و ترقیات این ساحه و تامین نمودن اهالی با سبزوات و میوه‌جات از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان تدبیرهای ضروری اندیشیده می‌شوند.
این مقصد را به نظر گرفته ساکنان جهد و تلاش می‌ورزند تا زمین‌ها را ثمرناک استفاده برند. ساکن دهه کیران جماعت دهاتی ویشخروی ناحیه دروازه قهارов نظرعلی طول 24 سال می‌شود که به نهالپروری مشغول بوده زمین نزد حولگی و زمین‌های بکارخوابیده را به باغ سبز و خرم تبدیل داده ثمره آن را چشیده ایستاده است. ناحیه دروازه از سبب که کوهسار است و کم زمین است ما همیشه شرایط را به نظر گرفته مثال همین زمین‌های نزد حوالگی خود را میوه‌های گوناگون شنونده ایم از جمله ناک، سیب، انار، انجیر، شفتالو، گیلاس و دیگر نمودها که از همه شما همین نوادهایی که در همین جای شنوندگی‌اند وقتی ثمر شده وقتی غن چینی همین و ما این درخت‌ها را ثمرناک استفاده می‌بریم هم می‌فروشیم هم بازار ناحیه را از میوه تر و تازه اکولوژی تامین می‌کنیم. و باز برای چی ما داریم زنبور عسل که در وقت‌های بکنان دیگه میکنیم از اون استفاده میبریم و زمین نظرگی ما هرچند خورد که باشد این ما مثال حاصل کارتوشکا را گرفتیم و شنوندیم حاصل بلگری قلنفر این حاصل تازه دوخته هستند و چینده هستند و در بازار میبریم میفروشیم و باور که یک حصه همون زندگی خودمونه اگر که مثال آزو قواری یک ساعت دو ساعت ما همیشه صاحب زمین رو پوش میکنیم هم معاش دولت میگیریم هم از زمین استفاده برده زندگی خود را نقص کرده ایم. این مردی زحمتکش و کاردان در زمین نزد حولگی خویش در برابر کشت زراعت درختان میوه دهنده از قبیل سیب، انار، انجیر، انگور و نوک شنانیده که اکنون حالهایش در مرحله نشونمایابی قرار دارند و برای قانع گردانیدن طلبات استعمالی مردم ناحیه و ولایت با میوه‌های تر و تازه سهم خویش را میگذارد. در باغ بنیادنموده این نهالپرور بیش از 79 تن نهال میوه دهنده موجود بوده قریب همه نهال‌ها در بهره بوده امسال حاصل خوب به بار آوردند. تأسیس دادن سرخانه و پرورش نهال یک منبع رشد ساحه کشاورزی بوده امروزها خواجگیداران زیاد در این سمت جهد و تلاش می‌ورزند. برای رشد باغداری خواجگیداران ناحیه تلاش می‌نمایند تا با رعایت قاعده‌های درست اگرتکنیکای پرورش محصولناکی باغ‌ها را زیاد نموده همچنین به بنیاد باغ‌های اینتنسیوی نیز توجه نموده تلاش دارند که در آینده میدان چنین باغ‌ها را در تل و تپه‌ها وسیع‌تر نمایند. در این ناحیه کوهستان عائله‌های مقیمی در دهات اساساً در زمین‌های نزد حولگی و بکارخوابیده به باغداری مشغول شده منبع درآمدشان از همین حساب میباشد. اکثر باغداران ناحیه به این بخش سه درآمد کشاورزی توجه مخصوص ظاهر می‌نمایند چون که از صادرات میوه‌های خوش‌طعم تاجیکستان که در بازار جهانی طلبگار زیاد دارند منفعت بیشتر دیده بدین منوال سطح زندگی خود و بازار ناحیه و ولایت را با میوه‌های تر و تازه تأمین می‌نمایند. خوشنظر زیان ناحیه درواز برای برنامه اخبار. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи вахш таъмиру азнавсозӣ ва бунёди 240 иншооти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шудааст. дар ин баробар бо саҳми сокинон ва соҳибкорони ноҳия роҳҳои маҳаллӣ низ мунфарш карда мешавад. исмоил соҳибназариён ва мустои нурмуҳаммад дар ин хусус гузориш омода намуданд. сокинони ноҳияи вахш дар самти созандагӣ таҷрибаи хуб дошта дар доираи таҷлил аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ тасмим доранд ки аз ҳисоби маблағҳои бюҷетӣ ва ҳиссаи арзандаи соҳибкорони маҳаллӣ беш аз 240 иншооти гуногунро сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд ки дар баробари таъмини инфрасохтори маҳал ва муҳайё гардидани шароити мусоиди кору рӯзгор ҳамчунин садҳо нафар бо ҷои кор таъмин мегарданд. ҳамзамон баҳри тақвияти инфрасохтори маҳал иқдомҳои зиёди ободонӣ дар самти таъмиру азнавсозии роҳу пулҳои мошингузар дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия бо маром идома дошта дар ин кор саҳми аҳли ҷамоатчигӣ муҳим арзёбӣ мегардад. тибқи иттилоъ то ба имрӯз дар ноҳия беш аз 30 километр роҳҳои мошингарди сатҳи маҳаллӣ мунфарш карда шудааст ки қисмати муайяни он ба ҷамоати деҳоти тоҷикобод рост меояд. ҳоло мунфаршкунии роҳ дар ҳудуди деҳот бо маром идома дошта дар анҷоми чунин корҳои созандагӣ ва ободонӣ сокинону соҳибкорон ва он нафароне ки мақсади сафари ҳаҷро доштанд ҳиссагузорӣ намуда истодаанд. тавре сокинон иброз менамоянд маҳз пойдории истиқлоли давлатӣ ва сулҳу осоиштагӣ боиси рушду пешрафти тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат бахусус сокинони ноҳияи вахш гардидааст ва сокинон тавассути меҳнати натиҷабахшу анҷоми иқдомҳои созанда ба зиндагии шоиста ноил гардида истодаанд. ба иттилои масъулини ҷамоати деҳоти тоҷикобод соли равон роҳҳои мошингарди ҳудуди якчанд деҳаҳо мунфарш гардида барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар
ҳама фаслҳои сол мусоид гардонида шудааст. тавре гуфта шуд, дар деҳаҳои ҳудуди ҷамоат қабл аз мунфаршкунии роҳҳо, пулҳои мошингузар низ ба пуррагӣ таъмиру азнавсозӣ карда мешаванд. дар ин баробар бо ташаббуси масъулини ҷамоати деҳоти Тоҷикобод дар ҳамкорӣ бо сокинони маҳал дар доираи амалигардии барномаи давлатии маҷмӯии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди деҳаҳо партовгоҳҳо ташкил карда шудааст. бо ҳамин гуна рӯҳияи созанда сокинони деҳоти Тоҷикободи ноҳияи Вахш мақсад доранд ки дар заминаи сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати боз ҳам беҳтару ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонидани шароити кору рӯзгори худ минбаъд низ ҳамин гуна иқдомҳои марбут ба рушди маҳалро анҷом диҳанд. исмоил соҳибназарён, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи Вахш, Ахбор. дар доираи корҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Нуробод дар баробари дигар иншооти ҷашнӣ кохи фарҳанг бо 500 ҷойи нишаст бунёд гардида истодааст. маълумоти бештар дар гузориши Идигули Маҳмуд. сохтмони кохи фарҳанги ноҳияи Нуробод дар раванди барномаи кӯчонидани биноҳои маъмурии ташкилоту идораҳо аз минтақаи зеробшавандаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба маркази маъмурии шаҳраки Дарбанд марҳила ба марҳила бунёд шуда истодааст, то дар оянда иншооти фарҳангӣ ва дигар зербиноҳои иловагӣ барои кормандони соҳаи фарҳанг муҳайё карда шавад. корҳои сохтмонӣ дар бинои қасри фарҳанг аз соли 2009 оғоз гардида ҳамасола аз ҳисоби вазорати фарҳанги ҷумҳурӣ маблағи зарурӣ ҷудо мегардад, то бинокорони корхонаи истеҳсолии пӯлод вобаста ба он корҳои сохтмониро анҷом диҳанд. аз рӯи лоиҳаи сохтмони бинои кохи фарҳанги шаҳраки Дарбанд дар масоҳати 6200 метри мураббаъ барои 500 ҷойи нишаст ва дигар зербиноҳои иловагӣ бунёд шуда истодааст. бинои асосии кохи фарҳанг аз 3 ошонаи кушоду барҳаво иборат буда дохили бино аз 87 кабинету ҳуҷраҳои корӣ аз ҷумла толори тамошобин, саҳна, осорхона, пункти тиббӣ, кабинетҳои корӣ, китобхона, толори хониш, меҳмонхона, синфи инкишофи истеъдоди кӯдакон, ошхона ва дигар зербиноҳои иловагӣ иборат мебошад. бо анҷоми корҳои сохтмонӣ барои кормандони соҳаи фарҳанг дар бинои нав тамоми шароитҳои корӣ муҳайё мегардад, то ҳунармандон дар ташвиқу тарғиби санъати миллӣ ва баргузории чорабиноҳои фарҳангӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. соли ҷорӣ бо мақсади суръат бахшидани корҳои сохтмонӣ аз ҳисоби вазорати фарҳанги ҷумҳурӣ маблағи зарурӣ ҷудо гардида бо истифодаи он сохтмончиён корҳои пешбинишударо анҷом дода истоданд. аз оғози сохтмони кохи боҳашамати фарҳанги ноҳияи Нуробод расо 15 сол сипарӣ шуда истодааст. акнун барои иҷрои корҳои боқимонда аз қабили рангуборкунӣ дохили бино, корҳои ободонии гирду атрофи иншоот ва таҷҳизоти толору ҳуҷраҳои корӣ вазорати фарҳангро зарур аст ки даҳҳо миллион сомонии дигар сарф намояд, то бинои фарҳанг бо тамоми инфрасохтори пешбинишуда дар қатори дигар иншооти ноҳияи Нуробод ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пурра ба истифода дода шавад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилооти ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.